ассалому алайкум бародарҷоно. бисёри баъд мепурсен ягон картамоне барои бародарое ки аз офати табиӣ зарар дидан. имрӯз аки мансур омадаи ноҳияи ёвон. ака хуш омадӣ. зинда бошед. ака мефаҳмона номероро мо мемонем. салому алайкум дӯстон, умедворам ҳама каса хуб ҳастен. дар бисёр ҷо гуфтестам збор барои як ҷо не дӯсто, збор барои кадоме аз офати табиӣ сел зарар дага барои ҳамон мо збора кардем дӯсто ва насиб бошад ёвон омадем дӯсто. мерем аз ҳолшон бохабар мешавем дӯсто. дар рӯи экран картҳои мо ҳаст. марҳамат кунед, самгузорӣ кунед, бетараф набошед ва боварӣ дорам ки 1 миллион ҷамъ шуд, медон камшон мераса, хай аз тарафи мо ҳеҷ чам боша, каме ҳам боша, як фоидашон мебиёям. хуш омадед ака. зинда бошед. беҳтарин инсон ака. зинда бошед. мардуми ёвон даем. وطن گفتم به یادم سرزمینی کوسارامم وطن گفتم به یادم مادری شب زنده دارم